салому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия Санавбари Абдулҳамид. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки 93% қаламрави он аз кӯҳҳо иборат аст, соҳаҳои нақлиёту коммуникатсия барои таъмин намудани рушди иҷтимоию иқтисодӣ аҳамияти бузург доранд. дар солҳои соҳиби истиқлолӣ дар кишвар аз ҳисоби лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ беш аз 2100 километр роҳҳои мошингарди дорои аҳамияти байналмилалию ҷумҳуриявӣ ва зиёда аз 1000 километр роҳҳои мошингарди дохилӣ аз ҳисоби дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ бунёду таҷдид карда шуданд. ҳоло дар соҳаи нақлиёт ба маблағи умумии 7.5 миллиард сомонӣ 14 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ амалӣ шуда истодааст. идомаи ахбор. дар доираи гиромидош аз солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, шахсони эҳсонкори деҳаи Навободи ҷамоати шаҳраки Бустонқалъаи ноҳияи Кушониён тасмим гирифтаанд, ки ба ҷои сафари ҳаҷ маблағҳои пасандознамудаи хешро ҳамчун садақаи ҷорӣ дар ободонии маҳалли зисти худ сарф намоянд. гузориши Абдурозиқи Азиз аз ноҳияи Кушониён. раванди иқдомҳои ободонӣ ва саҳмгузории сокинони маҳал дар беҳтар шудани инфраструктураи муҳит дар ноҳияи Кушониён рӯз то рӯз вусъат меёбад. бо дарки моҳияти тадбирҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, сокинони деҳаи Навободи ҷамоати шаҳраки Бустонқалъаи ноҳияи Кушониён вазъи харобгаштаи роҳҳои сатҳи рӯсторо таҷдиду азнавсозӣ мекунанд. чунин иқдоми навбатӣ дар ин деҳа бо саҳми соҳибкорон ва худи аҳолӣ анҷом дода шуд. тавре собиқадорони деҳаи мазкур изҳор медоранд, солҳои зиёд рафтуомад дар ҳудуди роҳҳои маҳал мушкил гардида буд. акнун чанд нафар аз шахсони соҳибэҳтироми рӯсто ба ҷои сафари зиёрати хонаи Каъба роҳҳои кӯчаҳои хешро мунфарш мекунанд. ба пешвози 30-солагии ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мардуми деҳаи Навобод мана тасмим гирифтанд, ки роҳи деҳаамонро мунфарш кунанд. мана имрӯз чуноне ки мо дида истодаем, кор дар ин деҳа, дар ин кӯча рафта истодааст. дар бунёди роҳ техникаҳои роҳсозӣ аз ҷониби муассисаи минтақавии хатлонроҳ таъмин карда шуда, маводи зарурӣ бошад бо саҳми худи сокинони деҳот дастрас карда мешавад. ин тадбир оғозу анҷоми кор намуда, аҳли рӯсто бо чунин ҳашарҳои якҷоя ният доранд, ки дар равшаннамоии кӯчаҳо, бунёди синфхонаҳои иловагӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ ҳам ҳиссаи сазовор гузоранд. тавре иттилоъ доданд, онҳо дар анҷоми чунин корҳои хайр маблағҳои барои сафари ҳаҷ ҷудокардаи хешро масраф намуданд. ба гуфти онҳо, ободии сарзамин аз ободии сатҳи маҳаллу деҳот ибтидо мегирад. аз ҳамин хотир аҳли деҳаи Навободи ноҳияи Кушониён ҳадаф доранд, ки 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои хуби меҳнатӣ пазироӣ намоянд. бо саҳмгузории оилаи Муҳридиновҳо дар деҳаи Сомонӣ ноҳияи Ҷайҳун аз ҳисоби маблағи барои сафари ҳаҷ ҷамъоварӣ намуда, як чоҳи нигоҳдории оби нӯшокӣ бо ғунҷоиши 200 тонна сохта мавриди истифода қарор дода мешавад, ки ин иқдом барои рафъи мушкилоти сокинон дар фасли зимистон мусоидат менамояд. хабарнигорони мо дар ин хусус гузориш омода кардаанд. ба хотири истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии мамлакат, имрӯзҳо дар ҳама гӯшаву канори кишвар дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ иқдомҳои созандагиву бунёдкорӣ вусъат бахшида мешавад, ки дар ин роҳ саҳми соҳибкорону шахсони саховатпешаву ватандӯст муҳим арзёбӣ мегарданд. сокинони деҳаи Сомонии ҷамоати деҳоти 5 ноҳияи Ҷайҳун, ки солҳо боз барои дастрасӣ ба оби нӯшокӣ дар фасли зимистон танқисӣ доштанд, акнун ин мушкилиашон бартараф мегардад. ин иқдоми хайрро оилаи Муҳиддиновҳо аз ҳисоби пасандозҳои оилавияшон амалӣ карда, бунёди як чоҳи нигаҳдориву захираи обро бо ғунҷоиши 200 тонна дар ҳаҷми 150 000 сомонӣ ба нақша гирифтанд, ки ин метавонад барои таъмини сокинон махсусан дар фасли зимистон бо оби нӯшокии тоза мусоидат намояд. ман бо ҳамроҳи ҳамсарам ба хонаи Каъба рафтанӣ будам. мушкилоти ҳамдиҳагонамро ба назар гирифта 150 000 сомонамро барои сохтмони ҳамин чоҳ масраф карда истодаем. махсус дар фасли зимистон дар маҳаллаи мо масъалаи об бисёр танқисӣ мекашидем. аз ҳамин сабаб мо тасмим гирифтем, ки ҳамин чоҳро дар деҳаи худ сохта ба истифода диҳем. ба гуфтаи сокинони маҳал, бунёди ҳавзи нигаҳдории об аз ҷониби Ҳабибулло Муҳридинов иқдоми аввал набуда, қаблан бо саҳмгузории ӯ пули байни деҳа низ аз навсозӣ карда шудааст. дар оянда бошад, вобаста ба эҳтиёҷоти деҳа бо саҳми ин шахси саховатпеша то истиқболи ҷашни умумимиллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатӣ, боз бунёди бунгоҳи тиббӣ, кошонаи ҳусн,
و سرتراشخانه در نظر داشته شده است که برابر مورد استفاده عموم قرار گرفتن این انشاءات باز چندین نفر ساکنان با جای کار تامین می‌گردند. در آینده با نیت داریم یک بنگاه طبی، سرتراشخانه و کاشانه حسن و غیره ها نیت ساخته به استفاده دادن تا 2021. در ادامه چنین عملهای آبادانی در حدود دهه سامانی ساکنان به طور سهمگذاری یکجایگی یک قسم راه ماشینگردی دهه را سنگفرش نموده ایستادند. تفرعلی صاحب نظر، پرویز سفرов، اسکندری سعید از ناحیه جیهون برای برنامه اخبار. در سوریه ضمن عملیاتی مخصوصی کارمندان ساختارهای قدرتی 10 تروریست نابود کرده شد. در پایتخت عراق شهر بغداد در نتیجه عملی تروریستی 8 نفر به هلاکت رسیده، 10 کس دیگر جراحت برداشت. شرح خبرها از خارج مملکت. شماره هلاک شدگان در نتیجه عمل تروریستی در شهر کابل جمهوری اسلامی افغانستان به 9 نفر رسیده، 20 کس دیگر با جراحت گوناگون در بیمارخانه بستری کرده شدند. نمایندگان وزارت کارهای داخلی افغانستان بر رسانه‌ها خبر دادند که هلاک شدگان بر اثر عمل تروریستی 4 کارمند خدمات تعیینات مخصوصی پلیس، 1 نظامی، فرمانده محافظان بینای تشکیلات بین المللی و 3 ساکن محلی میباشند. از روی معلومات وسایل اخباری عامه محلی، تروریست خودکش نقلیاتی با مواد ترکنده مجهز را در درآمدگاه بینای یکی از تشکیلات‌های بین المللی در حوزه دهم امنیتی شهر کابل ترکانده هم‌مسلکان او وارد بنا شدند. درگیری مسلحانه میان کارمندان ساختارهای قدرتی افغانستان و گروه تروریستان که در آشیانه سیوم بنا پناه بردند زیاده از 6 ساعت ادامه یافت. در نتیجه آن 4 تروریست نابود کرده شد. بر اثر عمل تروریستی و عملیات مخصوصی کارمندان ساختارهای قدرتی افغانستان بینای تشکیلات مذکور، نقلیات زیاد و چند منزلی استخامتی اطراف این بنا ضرر جدی دید. از ضربه ترکش هنگام عمل تروریستی دکان‌های بازار شهر نوی کابل قسماً خراب گردیدند. در پایتخت عراق شهر بغداد عمل تروریستی انجام داده شد. در نتیجه 8 نفر به هلاکت رسیده، 10 کس دیگر با جراحت گوناگون به بیمارخانه انتقال داده شدند. تروریست خودکش تجهیزات ترکنده در بدنش جای نموده را در بازار منطقه مدینه الصدر به کار درآورده است. از ضربه ترکش نقلیات و بیناهای اطراف ضرر دیدند. یادآور میشیم که چند روز قبل نیز در شهر بغداد چند عمل تروریستی انجام داده شده بود. در نتیجه 7 نفر هلاک شده، 16 کس دیگر مجروح گردید. در مضافات دمشق سوریه کارمندان ساختارهای قدرتی در حجم کلان، یراق، تجهیزات ترکنده و کمربند دارای تجهیزات ترکنده را یافت و مصادره نمودند. با گفته کارمندان مقامات پلیس این مقدار یراق و مهمات جنگی به گروه‌های تروریستی تعلق دارد. در منطقه‌های گوناگون سوریه خدمتچیان حربی در رفت گذراندن عملیات جستجویی پیوسته در حجم کلان، یراق و تجهیزات ترکنده را پیدا می‌کنند. در قسم شمالی مضافات هم سوریه باشد خدمتچیان حربی ضمن گذراندن عملیات ضد تروریستی 3 منطقه اهالینشین را از زیر نظارت گروه‌های تروریستی آزاد نمودند. نظامیان در رفت گذراندن عملیات 10 تروریست را نابود کردند. نیروهای حکومتی سوریه برای آزاد کردن منطقه‌های گوناگون شهر خان شیخون از زیر نظارت گروه‌های سلاح به دست آمادگی می‌بینند. در یک از منطقه‌های کوهی جمهوری داغستان فدراسیون روسیه بارش باران و ژوله سبب فرآمدن سیل گردید. طغیان آب 10 نقلیات و بیش از 300 چارواهای کلان شاخدار را با خود برد. همچنین بارشات خطهای انتقالی نیروی برق را کارناشیان کرده، ساکنان از استفاده برق محروم ماندند. سیل به زمین‌های کارم و راه‌های نقلیاتگرد نیز ضرر جدی رساند. برای برطرف کردن عاقبت‌های آفت طبیعی کارمندان خدماتی داخلدار فعالیت دارند. در قبور انتقال مواد سوزشواری یکی از منطقه‌های شتات چیاپاس مکزیک ترکیش رخ داد. بر اثر حادثه 10 نفر هلاک و زخمی شدند. گفته می شود که جنایتکاران برای ربودن مواد سوزشواری کوشش بریدن قبور انتقال نفت را کردند و در این وقت ترکیش به عمل آمده است. یادآور می شویم که ماه انور سال روان در یکی از شهرهای مکزیک بر اثر رخ دادن ترکیش در قبور انتقال مواد سوزشواری 80 نفر جان باخته بودند. در قسم جنوب و غربی جزیره کیوسیو یاپونیا ولکان اسا خروج کرد. در این رابطه کارمندان خدمات داخلدار ساکنان منطقه های نزدیکی ولکان را به جایهای بی‌خوف کوچاندند. دوام یک ماه آخر ولکان اسا مراتبه 5 است که فواره میزند. ولکان اسا در دنیا یکی از ولکان های بزرگ به حساب می رود.
намояндагони созмони умуми ҷаҳонӣ тандурустӣ дар бораи хатари паҳн шудани бемории сурхча хабар медиҳанд. тибқи иттилои намояндагони созмони мазкур аз оғози соли равон то кунун беш аз 34 000 аҳолии давлатҳои аврупо ба ин беморӣ гирифтор шуданд. аз бемории сурхча аллакай 13 нафар ба ҳалокат расиданд. коршиносон иброз медоранд ки дар сурати пешгирӣ накардани бемории сурхча паҳн шудани он ба дигар кишварҳо аз эҳтимол дур нест. дар ноҳияи фархор имсол кишоварзон бо назардошти нашъунамои хуби алафҳои табиӣ ва ғалаю дигар зироат нақша доранд ки 56 662 тонна хӯроки дурушти чорво ҷамъоварӣ ва захира намоянд. тибқи нақша бояд барои 2 соли оянда низ ба қадри лозима хӯроки чорво захира карда шавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи фархор 110 хоҷагии деҳқонӣ ба чорводорӣ машғул аст ки дар онҳо 2919 сар чорвои калони шохдор, 713 сар асп ва 33512 сар моли майда парвариш карда мешавад. барои таъмини чорвои мавҷуда бо хӯрока имсол кишоварзони ноҳия мувофиқи дурнамо ният доранд ки зиёда аз 56 000 тонна хӯроки чорво ҷамъоварӣ ва захира намоянд. бо ин мақсад имрӯзҳо дар хоҷагиҳои ноҳия аз ҳисоби алафҳои табиӣ ва майдони киштибеда ҷамъоварии хӯроки чорво идома дорад. яке аз омилҳои асосии солими фарбе баровардани чорво аз фасли сармо ин базаи мустаҳками хӯроки чорво мебошад. бо ин мақсад чорводорони ноҳияи фархор мувофиқи дурнамо бояд 56 662 тонна хушоки дурушт, аз ҷумла 11 300 тонна беда, 1400 тонна тарбеда ва зиёда аз 43 000 тонна коҳи ғалагӣ бояд захира кунанд ки ба ҳар як чорвои шартӣ 21 воҳиди хӯрока рост меояд. аз 56 662 тонна дурнамои захираи хӯроки чорво 11 897 тоннаи онро беда ташкил медиҳад. дар шароити ноҳия ки зироатҳои хӯроки чорво хеле хуб нашунамо меёбад, имсол кишоварзон иқдом гирифтанд ки илова ба ин нақша ва ҳисоби алафҳои табиӣ дар баробари иҷрои дурнамо ҳамчунин барои 2 соли пешомад низ ба қадри лозима хӯроки чорво ҷамъоварӣ ва захира намоянд ки меъёри захираи имсола ба ҳар як сар чорвои шартӣ 21.1 центнери воҳиди хӯрока рост меояд. дар хоҷагии давлатии зотпарварии ҳисори ноҳия соли равон аҳли заҳмат ният доранд ки 2500 тонна хӯроки чорво захира намоянд ки аз он 1500 тоннаашро беда ташкил медиҳад. имрӯзҳо аҳли заҳмати хоҷагӣ дар 2 мавзеи заминҳои кишти зироати хӯроки чорво техникаи лозимаро сафарбар намуда аллакай 146 тонна хӯроки чорво ҷамъоварӣ ва захира намуданд. дар ҳамаи минтақа ва шаҳру деҳоти вилояти Суғ ҷамъоварии меваю сабзавоти барвақтӣ оғоз шудааст. ҳосили баланди маҳсулот дар натиҷаи истифодаи таҷриба ва технологияи нав дар истеҳсоли сабзавоти барвақтӣ ба даст меояд. дар мавзеъҳои алоҳидаи вилояти Суғ ҷамъоварӣ ва пешниҳоди сабзавоти барвақтӣ чун картошка, пиёз, сабзӣ, бодирингу помидор, сирпиёз, боимҷону лаблабу, карами барвақтӣ ба бозори истеъмолӣ вусъат меёбад. ин ба обу ҳавои мусоид чун дар мавзеъҳои Сумчаку Унҷи, Ёваю Ғозиёни ноҳии Бобоҷон Ғафуров ва Деҳмою Ғӯлакандози ноҳии Ҷаббор Расулов ва истифодаи таҷрибаи кишту парвариши барвақтӣ ва усулҳои пешрафта чун кишту парвариши сабзавот дар зери плёнка вобаста аст. соли равон баҳри таъмини бештари бозор бо картошка дар қисми водии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ майдони кишти картошкаи барвақтӣ зиёд ва ба 2500 гектар расонда шуд. аз ҳар гектар ҳосили интизорӣ 18-20 тоннагӣ арзёбӣ мешавад. дар ноҳия кишти картошкаи барвақтӣ давра ба давра зиёд карда истодаем. соли гузашта дар майдони 265 гектар бошад, имсол дар майдони 315 гектар кишти картошкаи барвақтӣ гузарондем. картошкапарварони ноҳия барои барвақтар тайёр кардани картошкаи барвақтӣ усулҳои навро ҷорӣ карда истоданд. дар ноҳия дар баробари кишти барвақтӣ усули парвариши картошка дар зери плёнка ҷорӣ карда мешавад. мо 2 сол боз плёнка истифода бурда истодем барои барвақтан тайёр шудани картошка. дар таъмини бозори истеъмолӣ бо дигар намуди сабзавоти барвақтӣ аз ҷумла сабзӣ хоҷагидорону саҳмдорони ноҳии Бобоҷон Ғафуров саҳми асосӣ доранд. дар минтақаи Унҷии хоҷагӣ ба номи Саидхоҷа Урунхоҷаев ҳосили сабзии кишти зери плёнка тайёр ва ҷамъоварию ба бозор пешниҳод мегардад. мо дар хоҷагӣ 35 гектар сабзии барвақтӣ парвариш намудем. мо имконият дорем ки 70 тонна сабзиро пешниҳод намоем. хоҷагидорони ноҳия дар кишту парвариши сабзавоти барвақтӣ қитъаҳои хурди замин ва заминҳои байни боғу тогзори навро самараноку оқилона истифода мекунанд. ин омили даромаднокии хоҷагиҳо ва таъмини бештари бозор бо сабзавот мебошад.
дар ин давра агар қисми ҳосил аз гармхонаҳо ба бозор бароварда шавад бо истифода аз иқлиму таҷриба ва усулҳои нав қисми ҳосил дар заминҳои кушод рӯёнда мешаванд. дар ин самт саҳмдорони хоҷагиҳо ва аҳолии ҷамоати деҳоти деҳмои ноҳияи ҷабборрасулов таҷрибаи шоиста доранд. имрӯз қисми бештари помидору бодиринг бо имҷону лаблабу караму сирпиёз ва бозори шаҳру ноҳияҳо маҳсули меҳнати кишоварзони ноҳия мебошад. дар баробари таъмини бозори истеъмолӣ сабзавоти барвақтӣ аз манбаъҳои содиротист. аз танси ҷабборрасулови роҳи оҳани тоҷикистон танҳо аз ҳисоби ҳосили нав дар 100 қатора беш аз 500 тонна пиёзи барвақтӣ ба Федератсияи Россияи Қазоқистон содирот шуда, ҳаҷми фурӯши сабзавоти истеҳсоли худӣ ба бозори берунӣ меафзояд. дар вилояти Суғд марҳилаи пухтарасидани меваҷоти пешпазак ва содироти он фаро мерасад. дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат меваи боғи гелос пухта ҷамъоварии он ҷараён дорад. дар ин боғи намунавӣ 5 нави гелоси пешпазаку миёнапас самара медиҳанд. дар боғи миллии ваҳдат қисми асосии 364 гектари боғотро боғҳои анвои зардолу ташкил медиҳанд. меваҳои шаҳдбори зардолу аз имкониятҳои таъмини бозори дохилӣ ва захираи калони содиротист. дар доираи тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Муминобод иншооти гуногун бунёд гардида, ҳамчунин инфраструктури таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокӣ такмил дода мешавад. гузориши Раҳматалӣ Назри аз ноҳияи Муминобод. дар ноҳияи Муминобод аз ҷониби соҳибкорон корҳои созандагию бунёдкорӣ рӯз аз рӯз вусъат меёбанд. оилаи Зарифоҳо аз деҳаи Тутои ҷамоати деҳоти Балхобӣ назди худ мақсад гузоштанд, ки сокинони деҳаро бо оби нӯшокӣ таъмин менамоянд ва ин амали хайрро ба ҷо оварданд. онҳо як чоҳи амудиро, ки солҳо боз аз истифода берун шуда буд, дар чуқурии 100 метр аз нав тоза карда бо ғунҷоиши 200 сантиметр об бароварданд. дар ин ҷо барои таъмини пойгоҳи обкашонӣ хати барқ кашонида трансформатори алоҳида насб карданд ва обро дар масофаи беш аз 3 километр ба деҳа кашониданд. дар ифтитоҳи ин иншооти обрасонӣ масъулон ҳамаи ин бунёдкориро дар деҳоти дурдаст аз ғамхориҳои рӯзафзони давлату ҳукумат нисбати ин қишри ҷомеа унвон карданд. зеро бо эълон гаштани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, корҳои ободонию созандагӣ дар деҳот аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ вусъати тоза пайдо намуданд ва барои саҳми арзандашон дар ободии деҳа ба оилаи Зарифоҳо сипосномаи мақомоти иҷроия супорида шуд. талош ба он меварзем, ки ҳамаи он пешниҳодҳое ки баҳри пешрафти ҳаёти ҷомеа равон гардидаанд амалӣ гардида бошанд. дар қисмати болои деҳа ду ҳавз барои нигоҳдории об, ки ҳар кадоме бо ғунҷоиши 40 тоннагӣ сохта шудаю ҷойгир карда шудаанд. об ба ҳавзи якум рехта баъди безараргардонӣ ба деҳа тақсим мешавад. сокинони деҳа, ки солҳо боз аз набудани оби нӯшокӣ танқисӣ мекашиданд, барои дастгирӣ ба давлату ҳукумат ва соҳибкорон арзи сипос намуданд. қобили қайд аст, ки қаблан низ аз ҷониби оилаи Зарифоҳо чунин корҳои хайру савоб ба анҷом расонида шуданд ва боз ҳам иқдом гирифтанд, ки дар оянда ҳавзи дуюмро низ мавриди баҳрабардории сокинон қарор диҳанд. Раҳматалӣ Назри, Эраҷи Қурбоналӣ, ноҳияи Муминобод, ахбор. бинандаҳои гиромӣ, чунин буданд хабару гузоришҳое ки то ин лаҳза ҳамкорони мо омода намуданду манзури шумо намудем. саломат бошед.